ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Дар байни 100 сол Америка ва Израил салафит ва вахҳабистро сохтанд. Плани Америка ва Израил то соли 2030 аз байн бурдани тамоми политико, яъне сиёсатмадорони давлатҳои исломиро. Дар байни 20 соли охир чӣ қадар политикои хуб ба мо ай даст додем? Саддам Ҳусайн, Муаммар Каддафӣ, Али Ҳаминӣ ва ҳазоро генералҳои мардимиро. Ба ном политикои ҳозиринаи Ироқ, Ливия, Сурия ҳамаш бозичҳои дасти Америка ва Израил аст. Савол вақте ки лидерҳои мардимӣ Саддам Ҳусайн, Муаммар Каддафӣ биё Сурияро мо добавит мекунем. Дар территорияи Ироқ, Ливия ва Сурия базои Америка буд ё не? Ин савол аст. Биё имрӯз мо ҳақиқата гап занем. Набуд. Аҳвози ҳаст. Ва дуюм, то 2030 плани Америка ва Израил бояд аз байн бурдани тамоми олимои дини ислом. Ин мирразое ки шумо дидесен дар рӯи экран, ино ҳамаш агентҳои Израил ҳастанд. геначи дар Ғаза ҳамаш хап аст. Хап астанд. Тамоми дунё хестагӣ аст. Дар тамоми штатҳои Америка имрӯз митинг аст. Неки ба ном олимои дин, ба ном сиёсатмадоро ва ба ном муҷоҳидин ва ба ном продажниёи журналистҳо ҳамаш хап аст. фикр кардан дар кор аст. ва дар моҳи Рамазон Америка ва Израили фашист ҳамла кард ба хоки муқаддаси давлати исломии Эрон. Бо фармони Трамп 1500 тонн бомба мактаб рафт. Мактаби миёна дар Эрон. ҳамаш хап ҳастанд. ҳаматонони азиз, фикр кунед. ин гапҳое ки ман задесам ҳеҷ ка гап намезанам. барое ки Исоқу Файюб тарафдори ҳукумати ҷумҳурии Ислом ва ҳукумати Россияи Федератсия аст, яъне демократияро дастгирӣ мекунанд, озод ҳастанд, мебурам ҳақиқата гап мезанам. ман ранги ино проституткаи таи по нестам. мард ба шумо олимои дини ислом ва мард ба шумо ба ном мухолифин ва мард ба шумо турусои ба ном муҷоҳидин ва мард ба шумо продажниёи журналистҳо. мард ба шумо. пазор. як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.